ятимов ва тошиев барои эълони оташбас мувофиқа карданд. нигаронии раҳмон аз террористҳо дар афғонистон. 4 миллиард рубл даромади як моҳаи русия аз ҳисоби муҳоҷирони тоҷик. қазоқистон бунёди нерӯгоҳи атомиро оғоз кардааст. баъди 10 соати муноқиша дар марз мақомоти тоҷикистону қирғизистон музокирот карданд. дафтари матбуоти ҳукумати суғд пас аз зуҳри 16 сентябр дар хабарномае гуфт музокирот дар дидбонгоҳи гумрукии равод дар сарҳади тоҷикистону ӯзбекистон ҷараён гирифт. ба гуфтаи манбаъ ҳайати тоҷикистонро Саймумин Ятимов раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва ҳайати қирғизистонро раиси кумитаи давлатии амнияти он кишвар Қамчибек Тошиев раҳбарӣ мекунанд. дар музокироти ду кишвар вазирони корҳои дохилӣ ва раисони вилояти суғди тоҷикистон ва Бодканди қирғизистон низ ширкат доштанд. дар бораи ҷузъиёти музокирот чизе гуфта нашудааст. дар хабари расмии ҳукумати суғд танҳо омадааст зимни гуфтушунид ҷонибҳо ба зарурати эълони оташбас изҳори назар намуданд. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки оташбас эълон карда шавад, аммо маълум нест ин оташбас то кай. طبق خبرهای رسانه‌ای شده در شبکه‌های اجتماعی حالا 6 قسم مرزبانی جانب قرقیزستان به دست مرزبانی تاجیکستان گذشته چندین دهه‌های نزد سرحدی از جنگجویان قرقیز پاک شده است. کاربران شبکه‌های اجتماعی از حکومت تاجیکستان طلب دارند که موضع‌های فتح شده به قرقیزستان برگردانیده نشود. молодец бачо ҳазор рама қирғизи ҷазош ана ҳама хе зур биёд ҳафта гирехта мебарвад ҳамаш ма инҷа частои қирғиз ҳамаш дасти тоҷико бумон қирғиз адо иншоалло дига наметем дига раҳмкунакаш нест. эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳурии тоҷикистон зимни ҷаласаи сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории шанхай пешниҳод кард ки ҳамкорӣ дар бахши амният бояд самти афзалиятноки фаъолияти созмони ҳамкориҳои шанхай шавад. ӯ гуфт шиддати танишҳо дар атрофи созмони ҳамкории шанхай коҳиш наёфтааст ва афғонистонро мисол овард ки бесуботиҳо дар афғонистон ҳудуди ним аср давом доранд. раис ҷумҳурии тоҷикистон роҳи ҳалли буҳрони афғонистонро ташкили ҳукумати воқеан фарогир бо ҳузури тамоми гурӯҳҳои сиёсиву этникии ин кишвар хонд. эмомалӣ раҳмон бо такя ба мушоҳидаҳо изҳор дошт ки ҳузури созмонҳои байналмилалии террористӣ дар афғонистон афзоиш ёфтааст. вай ҳушдор дод ки созмонҳо мавқеияташонро дар афғонистон устувор намуда пойгоҳ барои густариши фаъолият ба дигар кишварҳоро фароҳам месозанд. эмомалӣ раҳмон гуфт созмони ҳамкориҳои шанхай бояд вазъро пайгирӣ кунаду вобаста ба ҳолат пешдастӣ намояд. ҷаласаи сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории шанхай дар шаҳри Самарқанд идома дорад. созмони ҳамкориҳои шанхай созмони байналмилалӣ аст ки соли 2001 таъсис ёфтааст. аъзои созмон феълан Тоҷикистон, Русия, Ҳиндустон, Қазоқистон, Чин, Қирғизистон, Покистон ва Ӯзбекистон мебошанд. кишварҳои нозир Афғонистон, Эрон, Муғулистон ва Белорус мебошанд. кишварҳои шарик Озарбойҷон, Арманистон, Камбоҷа, Непал, Туркия ва Шри-Ланка ҳастанд. шаҳрвандони тоҷикистон ҳар моҳ дар русия беш аз 4 миллиард рубл ё 67 миллион доллар пули патент месупоранд. ин оморро Сироҷиддин Муҳриддин вазири корҳои хориҷии тоҷикистон дар як мусоҳиба бо хабаргузории РИА Новости ба муносибати 30-солагии равобити дипломатии миёни Русия ва Тоҷикистон изҳор доштааст. дар ин мусоҳиба ки 14 сентябр дар сомонаи вазорат нашр шуд омадааст ки шаҳрвандони тоҷикистон ҳарчи бештар ба ҳузури қонуниву кори расмӣ дар Русия манфиатдор ҳастанд. далелаш ин аст ки соли 2021 шаҳрвандони мо беш аз 700 000 патенти корӣ гирифтаанд. шаҳрвандони мо ҳар моҳ беш аз 4 миллиард рубл наздики 67 миллион доллар пардохт мекунанд. дар умум соли 2021 ба буҷаи Русия аз ҳисоби патентҳои шаҳрвандони Тоҷикистон беш аз 48 миллиард рубл ворид шудааст ки тақрибан 900 миллион долларро ташкил медиҳад.
раиси бунёди миллии самрӯ хазинаи қазоқистон алмасадам садқалиев 15 сентябр дар як нишасти хабарӣ иттилоъ дод ки иҷрои лоиҳаи бунёди нерӯгоҳи атомиро оғоз карданд. Садқалиев гуфт ҳукумати қазоқистон аллакай дар фикри бунёди нерӯгоҳи атомӣ дар кишвар аст. аз ҷумла лоиҳа аз ҷониби як ҳавзаи байналмилалии сармоягузорон амалӣ карда мешавад ки беҳтарин пешниҳодро ироа мекунад. ба гуфтаи ӯ дар ҳоли ҳозир пешниҳодҳои Росатоми Русия, Иттиҳодияи миллии ҳастаии Чин, ширкати кӯриёгии Корея Ҳидро ва Nuclear Power ва Electrique de France баррасӣ мешаванд. ҳукумати қазоқистон моҳи августи имсол гуфта буд ки сохтмон нерӯгоҳи атомӣ лоиҳаи байналмилалӣ хоҳад буд. он бо иштироки Росатоми Русия бунёд мешавад.